дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам ва ин як клуби дӯстдорони бозиҳои зеҳнӣ аст ки фикр мекунам инак чандин сол аст пешниҳод мешавад аз телевизиони Сафина ва ҳаводорони зиёдам дорад. хуб, шуморо ҳоло бо аъзои тими ҷавонон ошно мекунам ва баъд бозиро шурӯъ мекунем. ҳасан ҳамдамзода, қадриддин ёров, шодибой раҳимӣ, маҳмуд абдуллоев, саидакбар каримзода ва сарвари даста умедҷон амонӣ. бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. қоидаҳои бозиро умедворам ки шумо хуб медонед. фақат қоидаи асосии бози ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб, дигар як дақиқаи вақт. ҳар лаҳзае ки пеш аз муҳлат вақт истифода нашуда ҷавоб гуфтен, як дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. бозии мо то ҳисоби 6 идома мекунад ва барои шумо барор мехоҳам марамат рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳоло барои мизи шумо як симро меоранд ё як пайвандро шумо бубинед ва бигӯед ки чӣ вазифаро иҷро мекунад, барои чӣ аст. марамат метавонед бубинед ва бубинед ки дар кадом ҳолат олӣ истодааст ва баъди як дақиқа мо ҷавоби шуморо интизор ҳастем. марамат фикр кунед. магнит дора. магнит дора бо чӣ дора? дар мошин истифода мешавад. Не, так мошин. ҷараёни садбаста буданаш мумкин аст. ҳамин чизи оддӣ чи аст мебинед? нечанд педагог асан бо чӣ фикр доред? истифода бурдан не ҳозир аслан и ба хиёлам ки бенасб заряд додан аст ҳамин, ҳа? насл заряд майлш. Бенасб. Не, ҳозир мепурсам ки агар чӣ ба заряд метияни? Ин чӣ ба заряд метия? ҳамин барои чиз ман ҳамин симе ки дар инҷо борам, ҳам барои чиз. Не да ҳолати мақсад умедҷон ҳамин асбоб чизе аст ки ҳамин телефона меҷиқидатун ба заряд метия. ҳам хел аст. ана ҳамин соата беҷои бенасб кардан айрӯи ҳамин чи инами варақаи намҷа. як дақиқа вақти шумо супарӣ шуд. марамат чӣ ҳастин? ба назари мо чуноне ки мақсад ҷаноби ровӣ метобад аз вобаста ба шаклаш ба як сими ноқиле иборат аст ки монанд аст ба монанди сими ноқиле ки умуман мо телефонҳои мобилии худро ба манбаи энергия медиҳем монанд аст. аммо вобаста ба шакли тарафаи дигараш бошад, гарчанде ба дигар шакл монанд аст. мумкин вобаста ба шакли дигараш ба ашёи пайваст шавад, вобаста ба часпиши магниташ ки манбаи энергия диҳад ба монанди соатҳои дастӣ. яъне шумо фикр мекунед таҷҳизот барои зарядгирии соат аст, ҳамин тавр? бале хел фикр. мумкин яке аз андешаҳои мо ҳамин аст. чунки ваш ҳамин ҷавоба қабул кунам? бале ҳамин қабул кунед. хуб, ҳоло барои шумо як таҷҳизоти дигара медиҳанд ва шумо кӯшиш кунед кани ба соат пайваст карда метавонед ҳамин таҷҳизотро. бале кӯшиш мекунем. барои шумо соат олӣ меоранд. марамат бубинед. марамат чизое ки давлени санҷа кам ҳаст. метавонед пайваст кунед. мақсад барои қуввагирии соати нанери ин таҷҳизот чи аст? барои қувва додани ҷавоб комилан дуруст аст. браво. барои додани заряд аст ва маҳз аз соат ва ҳар таҷҳизоти дигаре ки бо ин тартиб заряд мегирад.
саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар юнони қадим он чизро на тамошобинон балки актёрҳо ҳунармандон истифода мебурданд. як вақт он чиз воқеан баъзеҳоро аз баъзе бемориҳо низ наҷот медод. шумо гӯед ки дар юнони қадим ҳунармандон аз чӣ истифода мекарданд? яъне ҳамон чизро як вақт тамошобинам истифода мебурданд. аммо дар юнони қадим онро асосан актёрҳо ҳунармандон истифода мебурданд ва як вақт он чиз як воситаи наҷот аз баъзе бемориҳо ҳам будааст. маромад як дақиқа вақт фикр кунед. агар масҳака олбер чо фикрро худод ҳамчун васила истифода мешудааст хусусан санъати санъати ханда онро дароз мекунад. пешниҳод намудани ҳамон ҳунарое ки Хуб ин берун акбар, намудани ҳамон бемориҳое ки хусусан дар тиб ҳастак камтар фароканда мекунад ва чиз стресс ҳолатҳои якум вариант ханда не ханда не Ҳамон жанри намоиш масака. мондани ҳамон Жанри саҳнаҳои масакавӣ. масакавӣ Тамом актёрҳо худашон тамошобинам дар вақти вай механдидан ки Фақат тамошобинам чунам ба истифода тамошо. бурда метавонад лекин вай ба таври камер мақсад ҳам аз тарафи ҳамин ҳунармандон, ҳамин ҳам аз тарафи масака тамошобинон масака мешавад. бод дигар вариант ин фаҳмидем ки варианти як мас ки худи ҳунармандон истифода мебурданд ҳамин чиро тамошобин масалан телевизион тамошо карда метавонад ё дигар не юнони қадим телевизор набуд. Оҳо, не барои Онҷа, дигар хусусан чиз дар чи? юнони қадим масалан агар гӯем давлатҳои англиява наздики агар гӯем як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. масалан маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам ровӣ ба саволи мазкур аъзои даста ҳасанҷон посух медиҳад. маромад кӯтоҳ как фикр мекунам ба хулосаи омадаи аъзоёни даста ки ҷавоби дуруст дар ин ҷо шояд ин ба намоиш мондани саҳнаҳои масакавӣ ки барои берун овардани ҳолатҳои афсурдагӣ шояд бархе аз ҳолатҳои гуногун мешавад масалан стресс ки ҳамчун як усули табобат гӯем пешниҳод мешавад. фаҳмо масака ҳамин тавр саҳнаҳои масакавӣ аҷвию масака. шумо савола дуруст фаҳмидед? ки навишт савола дуруст? дар юнони қадим он чизро на ҳунар хуб ҷавоби масакаро мо қабул мекунем ё саҳнаҳои масакавиро қабул мекунем ва бояд гӯем ки ҷавоб дуруст нест. ҷавоб дуруст нест. вақте ки инҷо гап дар рӯи як ашё меравад мо гуфтем ки он чизро тамошобинон аз қатори охир неву ҳунармандон истифода мебурданд. инҷо гап дар бораи пойафзолҳои ки дар платформаҳо буданд баланд буданд, яъне ки мисли он ки пошна доштанд баланд буданд ва инҳоро актёрҳо истифода мебурданд. як вақт инҳо аз ҷониби масалан тамошобиноне ки дар қаторҳои охир буданд истифода мешуданд ба хотире ки баландтар шавад ва бубинанд ва наҷот медоданд аз баъзе марзиҳо замони масалан пандемия ва кадом як вирусҳо ва бемориҳо ки ҳама ҷо масалан метавонист ки чиркин бошаду олуда бошад. аз ҳамин гуна пойафзолҳо дар платформаҳо истифода мебурданд. саволи рақами 12. шумо баъди як дақиқа бояд ҳадди камтарин 9 вариант пешниҳод кунед калимаҳоеро ки дар онҳо фақат ҳарфи охираш иваз мешавад якҷоя бо маъниҳо. яъне ҳадди камтарин бояд шумо 9 вариант пешниҳод кунед калимаеро ки ҳарфи охираш иваз мешавад якҷо бо маънияш. яъне 9 калима аст, 9 маънӣ аст ва дар онҳо фақат ҳарфи охир иваз мешавад.
یا عوض شده است. مرامت کوشش کنید فکر کنید. دو صده صدی میخی میشه صده آها جشن میشه نویسیم هر یک نفر نویسن با پیشنهاد. صدو باید دیگه کلمه نیفته بسیگن تو سیتی نیست کن صدی همه فکری خودت نویسین صدو نه توق فردو فردی شخص فردی فردو فرد و تگو فرد یک کلمه آخر بقیه حرف یا آخرشی باشه. یه حرف عوض کنید دیگه میشه ها. نومی یا نمویشن نمود نومی یعنی نومی با نومی اگون کس بچه باید چیز دوتایی نویسه کن آخی فردو فردی فردی فرد نمیشه نمایش همزاد بادر فرض ای تمام نویس یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامت سرداری دسته کی با سوال جواب درست پیشنهاد میکنه؟ محترم راوی اینجا چند هم کلمه گفته دقیقا نه وریانت حتما باید مبارم. بله اینجا چند نوشتن زیادتر به فکرم اینجا کلمه‌ای که مثلا با عوض کردن آخری حرفشون معناها هم دیگر میشه و کلمات حرفش شماره حرف هم اینه که کم و زیاد نمیشود. بله مرامت کنی؟ اینجا مثلا گفتیم صدی صدو چی معنی دارد صدی؟ صدی یک واحدی مثلا درازی است صدی دهی میگیم صدو آواز دو تا شد فردی یعنی خصوصی فردا یعنی پگاه آینده نه شما علاقه درست گفتین. شما که با صد کی سر کردین همش با صد باید انجام میدادین. یعنی که گفتیم که فقط حرف آخرش عوض می شود. فقط حرف آخری عوض می شود. اما مثلا حرفهای دیگر عوض نمی شوند و شماره حرف هم عوض نمی شود. مثلا صدا جشنی صدا یا صدو آواز صدی واحد همین خیلی تقریبا همین طور. خب خلاصه اگر شما همین یک چی رو فکر کرده باشین تمام؟ نام خب ناز نال ناک ناز نای نان چند تا شد؟ 8 و 7 تا 7 تا. بله خب با صورت خیلی کوشش کردین بله. اما جواب پورا کی نیست جواب و جوابی اولی که شما پیشنهاد کردین جوابی درست نبود. نور من کلمه های دیگر را براتون میگم شما بنویسین و معنی هاش شما از لغت ها بعد میابید. خب نقل نقب شما میبینین حرف های اولی عوض نمیشون. نقش نقض نقد نقر نقا نقص نقی نقی به معنای پاک و پاکیزه و به این معنی است و معنی های دیگرش اگر شما خواستین از لغت ها پیدا میکنین. یعنی این ترتیب که حتی شماره حرف هم عوض نشدن و جای حرف هم عوض نشدن و شمارش 9 تا بود. سوالی رقم 10 توجه کنید با سوال. سالی 1944 بوده در نزد حکومت جمهوری ما ریاست صنعت تأسیس داده می شود و سروری آن به ذمه یک جوان صاحب استعداد واگذار می شود. خب بعدتر این ریاست با وزارت تبدیل می‌یابد سال 1953 و نفران دیگر میان به حیث وزیر. ولی شما بگید که سال 1944 همون ریاست صنعت رو کی سرور می شود؟ یعنی کی بود سرورش؟ گفتیم که یک جوانی صاحب استعداد سال 1944 میاد به صدر این ریاست نو تأسیس ریاست صنعت کی و یک نفر خیلی مشهور هم هست. مرامت فکر کنید.
навис. Савол доштанд аст. турсунзода ҳам буданд Турсунзода ҳам аст. Турсунзода ҳаст. базеки фарҳанг охи барои ҳамин донишгоҳи санъат санъат тасвирия ба Мирзо Турсунзода як вариант. санъат аст ин чия мардум аст баъд ба дигар вариант Мирзо Мирзо Турсунзода Турсунзода. барои ки институти санъат табаннумш мондагиам. 1911 таваллуд 44 сола аз 33 сола мешавад варах дуруст ҷавони тамом ҳамин мирзо турсунзода бо дигар гуп чӣ масалан воҳидов маҳмудҷон воҳидов вай Маҳмудҷон вай набуд не вай маҳмудҷон вай ҳамсини соли кия охи ҷурабек мурод ҳамшариф дуруст ҳакон хайр аниқ аниқ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат 1944 кадом соло буданд шумо ба ёд биёред аввал ба ёд биёр ва ҳукумати ҷумҳурӣ раёсати санъат таъсис медиҳад муҳтарам ровӣ ва сарвари он ба зиммаи як нафар ҷавони соҳиби истеъдод гузошта мешавад ки ба саволи мазкур аъзои даста абдуллоев маҳмуд посух медиҳанд донишкадии фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода аст ва ҳам соли таваллуди Мирзо Турсунзода 1911 аст. Мо фикр кардем ки яке аз ҳам ҷавонтарин гуфте дар он вақт аз 30 гузашта буданд Мирзо Турсунзода. Фикр кардем ки шояд Мирзо Турсунзода раёсати санъат не ҳаминтар шумо медонед ки ин дигар раёсат аст иттифоқи нависандаҳо дигар муассиса аст ҳаминтар хуб ба сурат ҷавоби шумо чӣ аст ки буд он ҷавони соҳиби истеъдод ки сардори раёсати санъат таъин мешавад соли 1944 ҷавоб мои Мирзо Турсунзода аст дигар мо ҷавоб надорем турсунзода иҷоба қабул кунам қабул мекунем ин ҷавобро ва ин ҷавоб дуруст аст саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол дар гузаштаи дур ошно будани ин ном маълум буд ва як барномаи шоҳмот низ ҳамин гуна ном гирифта буд ки ҳатто ин барнома як вақт миёни ё дар чемпионат миёни барномаҳои шоҳмот дар соли 1974 агар хато накунам сазовори ҷои аввал шуда буд ва як пансионат барои шоҳмотбозон дар Крим ҳамин гуна ном дошт хуб шумо гӯед ки чӣ ном аст он гап дар бораи кадом ном меравад гузаштаи дур ин ном бисёр истифода мешавад гузаштаи дур бисёр истифода мешавад мега ҳамин ном шомо не ҳамин номе ки бояд озмо шатранҷ баъд он чӣ аст бозии чӣ аст не яко шатранҷ не хуб савола фаҳмон дар гузаштаи дур ҳамин ном бисёр маъруф буда ҳами яке аз шоҳмотбозон ҳамин нома доштанд дар Кримам ба номи ҳамин одам будааст як ҷои шоҳмотбозӣ ҳатто шоҳмотбозҳо ба Крим ягон шахсияти дар шоҳмотам машҳуртаранд ки бошад мо муайян кунем бо шотранҷ мегӯям он аз ҷиҳати ҳамон бузуи вай шоҳмот гирем ага ягон дашт ягон чӣ ном дорам як анамо чи шоҳмот ба номи ҳам чизи мо аст бузургмеҳри мо аст бузургмеҳри ҳаминҷа шояд мумкин ҳаминҷа бошад дар Крим бузургмеҳр не як масалан ягон тескин бача вақт анамо шашкай ки ҳамон шашкаи шоҳмот ба номи ягон вай гузашта бошад хусусан шахсе ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори даста ки ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад аъзои даста Саидакбар ба савол ҷавоб медиҳад марамат Саидакбар муҳтарам ровӣ мо ҳарчанд ҷавоби аниқ наёфтем ба ин савол лекин шояд
ягон донаи шоҳмот ба номи ин шахс гузошта шуда бошад. чӣ аз ҷоби шумо? Ферс, ҷаноби ровӣ. Шояд. хуб Тахмин. ташаккур мегӯям барои шумо. Ферс? хуб ин ҷавоби дуруст нест. ин барномае ки дар болоаш гуфтем ва ин як дриадаи ба қавли хаёлӣ буда, ном дошт Каиса. ва ҳамун барномаи шоҳмотам ҳамин гуна ном дошт, Каиса ном дошт. ва ҳамун пансионате ки гуфтем барои шоҳмотбозон аст, ҳамин гуна ном дошт. ва он чӣ ки масалан гуфтем ки дар миёни барномаҳои шоҳмот аз ҳама беҳтарин буду, соли 74 дар чемпионат ҷои якума гирифта буд, Каиса ном дошт. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1771 буда ки дар Париж як институт ё донишкадаи махсусе таъсис дода мешавад ва ҳисоб мекунанд ки дар тӯли 10 сол ба беш аз 300 нафар умри дубора доданд. гӯед ки самти фаъолияти ин институт ё донишкада чӣ буд ё ба чӣ кор машғул буданд оно? ин соли 1771 буда дар Париж, ин Фаронса аст. ба ин пажӯҳишгоҳ ё институт ё намедонам донишкада таъсис дода мешавад ва ҳисоб мекунанд ки дар 10 сол ба беш аз 300 кас умри дубора доданд. шумо баъди як дақиқа ёбед ки ба чӣ кор машғул буданд оно? марамат фикр кунед. асариро май мекард. Пажӯҳишгоҳ чия? Пажӯҳиш ҷое ки масалан Таҳқиқот карда чизе вобаста ба ҳамон чизи наво баробар пешниҳод мекунад халқ бекем хеле чиз масалан будаки як девон чизе мурдора аз нав зинда кардан пажӯҳиш маънои пажӯҳиш мақсад ҳаст дар дастҳои тибамо ки истифода бурда мешавад. Аку вариант дорем мо ду вариант. Якум вобаста ба соли 1877 гуфт ин мумкин 1977 ин вобаста мумкин дар ин солҳо авҷи ду беморӣ буд. ё авҷи бемории сила дар назар додад, ё авҷи бемории венемо, бемории спида. ҳама 772 да ами ду авҷ ҳаста буд. ё вич спид буд ё ки сил. 10 сол бу 300 каса бана ҷой. На мақсад мега ки инҷа мақсад одам буруди бора додан ам одам махсус зинда дубора кардан додан зинда кардан аммо як назарашам хе одами зинда кардан як назарашам мақсад ягум чизе ки Зинда ба маънои маҷозӣ. ягум асари ве гашта кашф кард мақсад мардум оварда додан ам хеле асарҳои масалан ёдгорӣ аз таърихи аз илми аст. аяк ҷиҳати дигар 10 сол дар 300 як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? шодибои раҳимӣ посух медиҳам. дар ҳамин Париж вобаста ба донишкадае ки таъсис доданд, мақсади асосияни мо раванди асосияи донишкада маҳз ин ҳамон аз нав зинда кардани ҳамон санъатшиносон ё ин ки ҳамон шахсиятҳои таърихии худи ҳамон фаромӯшшудаи Париж дар назар дошт ки мақсад дар давоми 10 сол ин донишкада имконият пайдо кард, кӯшиш намуд ки мешавад шахс аз нав зинда кард? мақсад ҳамон ба маънои маҷозӣ хуб ба маънои маҷозӣ яъне ки он шахсияти таърихӣ он шахсияти яке дар Париж будана яъне ки ҳамон чӣ ба ёдгорӣ гузоштани ҳамон шахсиятҳо яъне ки он ин донишкада раванди фаъолияташ маҳз ба ҳамин самт равона карда шуда буд ки ман аслан нафаҳмидам ки кадом самт аст он самт. самти асосӣ яъне ки ҳамон шинохт кардани 300 нафаре ки шинохти ҳамон 300 нафаре ки дар Париж буданд ба мардум шинохт дадин онҳо балки онҳо фаромӯш шуда буданд мақсад фаромӯш шуда буданд аз ҷиҳати маҷозӣ ба онҳо умри дубора доданд яъне онҳоро ба мардум шинос ки буданд карданд. онҳо? масалан рассомон шоирон нависандагоне ки дар байни мардум муаррифӣ нашудагӣ буданд муаррихон. ман шуморо фаҳмидам. шояд якҷоя фикр кардем гуфтам бисёр азобам кашидед не барои ин ҷо? албатта ҳама каса Леонардо якҷоя да Винчи бисёр заҳмат кашидед лекин ин ҷавоб надуруст аст. дар Париж соли 1771 ин институт ба наҷоти ғарқшудаҳо машғул буд. ба онҳо ҳаёти дубора бахшид, онҳоро наҷот додан аз ғарқшавӣ. шумо бовар намекунед вале ҳамин гуна махсус институт фаъолият мекарда ки вазифааш наҷот додани ғарқ шудаҳо буд. нафаре ки ғарқ мешуданд.
саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. екатеринаи ду дар замони худ бо як фармон муваззаф карда буд ки ҷустуҷӯи ҳамон сангҳо шурӯъ шавад. дар ҳудуди кишварҳои гуногун он сангҳо вуҷуд доранд ва шумо гӯед ки ин фармон ба кадом гурӯҳи сангҳо тааллуқ дошт. яъне кадом гурӯҳи сангҳоро тибқи фармон бояд ки кофтаву пайдо мекарданд. охир ин фармон, худи ин фармон, муҳтавои ин фармон бисёр ҷолиб аст, аҷоиб аст. ва шумо фикр кунед ки гап дар бораи кадом сангҳо меравад. марҳамат, як дақиқа вақт. Як санг аст ё ки санг? сангҳо гуфтеста. Дар он. Екатерина ами озира вилоят Свердловси Россия ку Свердловсш мегӯянд. Инами Екатеринбург. мақсад фармода даст ки равин як гурӯҳи одамо ба хеле санга ёфта берена ҷо шарт нест ки мо киё гӯем одамо киё дар конест иҷ санга Чи намуд санг? На. Санг изумруд аст. зумрада Лаъл. Лали бадахшон. Не лаъл. Лаъл, зумрад. ақиқ Зумрад, ақиқ. не баъд ин сангаҳо мақсад занку сангаҳои хеле Бештар занҳои гео таваҷҷӯҳ. сангаҳои ороишӣ ё хе орошоти این باید بفکر منطقی باشد سنگ‌هایی که مثلا به خود یگان خیلی دیگر خیلی خاصیت داشته باشن یگان وضعیت عکس و یاشون شکلشون аслан ачоя чаҳозе фикр кинеги санго барои ороиш бошад ё ин барои ягон фарқ надорад. ҳама вақт сангҳо одатан дар ё аз гаронбароиша ҷустуҷӯ мекунад ё ороишӣ тамоман. санг ягон вақт метавонад сангҳои мазора гирифта бошад. یکم از او ё ҳам сангҳое ки як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. аъзои дастаи ҳасан ҳамдамзод посух медиҳанд. марҳамат. муҳтарам ровӣ, дар ин ҷо мо ду вариант аслан пайдо кардаем. яке агар аз лиҳози амин занг ки буд худ гӯем агар сангҳои ороишӣ ва дуюм вариант ин санг шояд сангҳое бошанд ки дар ҳамон ягон муҳр ё ягон навиштаҷотҳои таърихӣ ягон масалан эъломияи курӯши кабира гирем агар дар болои санг қайд шудааст шояд ҳамин сангҳои чӣ бошанд катибаҳоро катибаҳо ё сангҳои қиматбаҳои ороишӣ ки одатан занҳо ҳамчун яъне ки он зан буд ва худаш ин сангҳои қиматбаҳоро дӯст медошт. барои ҳамин фармон буд ки ҳама бояд ба ҷустуҷӯи машғул шаванд ва ҷамъоварӣ кунам. хуб, ҷавоби шуморо фаҳмидем. қабул аст ҷавоби шумо. мо ҳар ду ҷавоби шуморо қабул мекунем. ва вақте ки мо ҳар ду ҷавоба қабул мекунем аксарияти ҳозири ҷавобо мефаҳманд. шумо ҳам фаҳмидед, не? бале, ҷавобатон дуруст нест. ӯ супориш дода буд ки фақат чӣ гуна санг. агар ман гӯям ки 15 феврали соли 2013 чӣ боядатон меояд? ин афтидани метеорит дар Челябинск буд. яъне ки мегӯяд сангҳои осмониро ба қавли агар метеорит. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо дар мавриди тарзи ҳаёт ё образ жизни ба қавле маълумот доред? ҳамин мафҳумро истифода мебарем. агар бо забони юнонӣ гуфтанӣ шавем чӣ мегӯянд? яъне ҳамин маънира бо забони юнонӣ ифода кунен чӣ гуна ифода мекунен? яъне тарзи ҳаёт ё образ жизни бо юнонӣ агар ифода карданӣ бошед чӣ хел ифода мекунен? як калимаи бисёр машҳур аст, шумо медонед ин калимаро, ҳарчанд ки ба назар савол бисёр душвор меояд, лекин ин калимаро ҳамагӣ ҳар рӯз қариб ки истифода мебарен. хуб, ва ин агар дар гурӯҳтон агар намояндаи бонувон мешуданд дарҳол меёфтанд ин калимаро.
ва умедворам шумо ҳам пайдо мекунед, кӯшиш мекунед. Марамад 1 дақиқа вақт доред, кӯшиш кунед. калимаи ҳаёт ба юнонӣ биё намешавад, биё ҳаёт. биография биография тарзи ҳаёт био биё ҳаёт мешавад. био худ калимаи юнония ка биё юнонӣ ҳаёт мешавад. Мегӯяд ки занҳо бештар истифода бо мекунанд. унвон био чи биосенез биография биос не ягон занҳо ҳамин акун био худ ҳаёт мешавад то дар биология биё ҳаёт мешавад. биография лайкне хич пайваст мешавад. занҳо одат ҳар рӯз истифода кишавад био занҳо мегем био мазоқ не махтр не естественно вақт биология. био био образ чӣ мешавад ба ман юнонӣ образ? намедонам вақте ки таки фикри зур био ҳолате ки дигар намоиши саҳнада ки то образ жизни ҳамин образ жизни биометр акун биометр акун дар бораи ягон самти муайян меравад ҳаёт чи био ҳаёт дар бораи фалончи ҳаёт дар бораи фалончи меравад биография дар бораи як шахсият биография тарҷума 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоби дуруста пешниҳод мекунад? аъзои дастаи шодибои раҳимӣ пасхӯ Марамад Шодибой. вобаста ба саволи пешниҳод шуда хуб, ҷаноби ровӣ, мо аз ӯи даста ба як хулоса омадем ки читаде ки мо аз вақте ки синни мактабӣ будем мехондем, бисёре аз калимаҳо аслан юнони қадим ҳамчун маркази илму фарҳанг шинохта мешуд. Дар қадим мақсад тамоми калимаҳое ки истифода мебарем аз замони юнонӣ гирифта шудагӣ аст, ба монанди биология ё ки география, ба монанди ё ки аз калимаи фанни биология мо медонем ки биология аз калимаи лотинии био гирифта шуда маънояш ҳаёт мебошад. вобаста ба тарзи ҳаёт бошад био ҳаётро дар назар дорем, ба юнонӣ яъне ҳаёт био мешавад ва образ бошад нисбати оне ки шумо гуфтед ки дар ҳаёти занҳо бисёртар истифода бурда мешавад. не интар нагуфтам ман гуфтам ки агар дар миёни шумо намояндаи бонувон мебуданд дарҳол шояд ҷавоба меёфтанд. Ман ин тавр гуфтам. био бале читаде гуфте ки дар ҳаёти имрӯза мо бисёртар истифода мебарем калимаи яъне калимаи био тоқа калимаи био бале био. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. ва тасаввур кунед ки тарзи ҳаёт ё реҷаи ғизохӯрӣ, агар реҷаи ғизохӯрӣ мегуфтам чӣ ба ёдтон меомад? режим питания реҷаи ғизохӯрӣ. ҳамин агар бо юнонӣ гуфтанӣ мешудед чӣ мегуфтед? тарзи ҳаёт гуфтам, яъне образ жизни шумо масалан варианти биоро пешниҳод кардед. ва агар реҷаи хӯрокхӯрӣ мегуфтам чиро пешниҳод мекардед? Кадом калимаро? Калимаро медонед шумо ҳам бисёр истифода мебаред. биёред бале биёред биёред рақами 6ро меёрем ва ин калимаи диета аст. диета медонед чӣ аст диета? медонед? саломат бошед. ташаккур мегӯям барои шумо. хуб, бар сурат бозии ҷолиб буд ва бозии охири шумо ё пеш аз охирини шумо бо ҳисоби чанд анҷом ёфта буд? 6 бар 3 шумо ғолиб омада будед ё баръакс? натиҷатон якта поён рафтааст. ҳеҷ гап нест. бар сурат фикр мекунам ки бозӣ ҷолиб буд ва аксарияти ҷавобҳоро шумо медонистед. дар вақти мубоҳисаҳо ҳам буданд ҷавобҳои дуруст. бар сурат мақсад ин аст ки мо ҳар барнома чанд маълумоти ҷолиб барои худамон бигирем ва умедворам ки ин барнома барои бинандаҳо, барои шумо, шахсан барои ман бисёр ҷолиб аст. ташаккур мегӯям барои шумо. сипоси беҳад барои муаллифони саволҳо. ташаккур барои бинандаҳои мо. то барномаи дигар, Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.